Ин наворое ки ман мехоҳам бикунам, маро намемоҳам. Фикр мекунем, ки ҳозирам дар айёми кӯдакӣ ҳастам. Баъзе одамҳои ангуштшумор маро ҳамчун душман эътироф мекунанд, ҳамчун бобои беақл эътироф мекунанд, ҳамчун бобои девна эътироф мекунанд. Гар ба дӯзах меравӣ, мастона рав. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, бародарони азизу гиромиқадр. Хоб, хостум имрӯз як видео кунам, барое ки дар Тоҷикистони азизи сарбуландам чунон ҳам барфи баланд зад, чунон ҳам вақтҳому хушай. Хоб, хостум ки видео кунам. Албатта, ӯ видеора мара намондам, ки дар Ютуб партом, барое ки дар рӯи барфҳо ман ғанталак задам, ҳамблоқӣ кардам. Хоб, худма бо барф шустушӯ кардам ва ҳамин кампирак намонда, гуфт: «Ин видеоро напарто», гуфт, «бисёр дашному ҳақоратҳо мекунанд, як видеои хуб кун». Барои ҳамин, дӯстони азизу гиромиқадр, гуфтум: «Хай, видеои биё ба маъне мекунам», яъне ки видео мекунам оиди барф, оиди зимистон, оиди манзараҳои зебои Тоҷикистони азиз. Агар ба хиёлтон бошад, ман як наворе кардам, тарафи Садбарг мерафтагӣ, су тарафи аэропорт мерай, ису тарафи мисол водонасос мераи, тарафи ҳамун тараф мерай. Ҳамуҷода, ҳамун чорраҳада як чордомай. Ҳамун чордомада ма як моҳ, якним моҳ пеш як видео кардам, гуфтем, ки бобо барфро интизорай. Бисёр гапҳои қабеҳ гуфтанд, бисёр дашному ҳақоратҳо карданд. Намедонам барои чӣ, барои чӣ намедонам. Мо гуфтем, барфро интизорем. Алҳамдулилло, Тоҷикистон барф аст. Хурсандии мо, хурсандии пироникор, хурсандии кишоварзон, хурсандии кумурфурӯшо бениҳоят баландай. Хурсанд шидем барои барф. Барои чӣ? Барое ки барф курпаи заминай, барф курпаи заминай. Барф, барои ҳамин барф борид, яъне ганҷ борид. Барф борид, ҳосили мо зиёд мешавад. Дар мисол, чӯлҳои Данғарада, даштҳои Данғарада, даштҳои Шаҳритузда, ки ҷоеда ки мисол заминҳои лалмиай, и барф ба ваё як мумиёай, и барф ба ваё об метиҳад, заминҳошон ҳосилхез мешавад, заминҳои гандум об мехӯрад. Фаҳмидем? Барои ҳамин хурсандии кишоварзон бениҳоят баландай. Хуб, мисол, ман чӣ қадар мисол суханҳо мекунам оиди барф, оиди манзараҳои зебои Тоҷикистон, яъне ки Аллоҳи пок ба мо як сарзамини биҳиштосо додагиай, яъне ки чор фасле ки ҳаст: баҳор, тобистон, зимистон, тирамоҳ. Ҳамин чор фасл дар Тоҷикистони азизи мо ҳукмфармо мешавад. Ман ҳамин сол камтарак дер шид, барф дер борид, ҳама вай кардан, зиқӣ кардан, ки ҳосилҳо чӣ хел мешавад, заминҳои лалмӣ чӣ хел мешавад. Ғамхор Аллоҳи покай, бандаро офарид, ризқша метиҳад. Барои ҳамин, бародаро, барф борид, ганҷ борид. Хоб, ман як қиссае мекунам, ки ҳозира барф чӣ хеле ки гармшавии иқлима чие, ки барф кам меборад. Дар ин Тоҷикистон барф кам меборад. Вақте ки мо кӯдак будем, як 40 сол пеш, 50 сол пеш, ёд дорам, ҳамин қишлоқи мо як қалъа, қалъаи Гилистон мегӯям, қалъаи Чуғмазор мегуфтам. Ҳозир ҳамин деҳа ба номи қалъаи Гилистон мондагиай. Ҳамун қалъада мо мерафтем, яъне яхмолакбозӣ мекардем, чуртонакбозӣ мекардем. Фаҳмидӣ? Чуртонакбозӣ, яхмолакбозӣ. Ман ҳамун давроро ман ба ёд овардам, камтарак навор кардем. Гуфтан намешавад, ӯ давроро дигар ба ёд наёр. Мо агар гузаштаи худро надонем, гузаштаи худро таҳлил накунем, ояндаи худро сохта наметавонем, бародарони қанданаботон. Барои ҳамин рӯзе буд, ки ман ҳатто талабаи мактаб набудам, мерафтем ҳамуҷода, чуртонакбозӣ, яхмолакбозӣ мекардем. Бовар кинем. Чунон ҳама барфа дӯст медоштум, дӯст медорам ҳозирам. Ҳозирам мехоҳам ки ҳамин тай як либоси варзишӣ кунам, дар дуруни ҳамин барфҳо ғанталак бизанам, ҳамблоқӣ кунам, дар ин дуруни барфҳо худам қати оббозиву барфбозӣ кунам. Аммо мегӯянд ки бобо даст бариш бар, и хеле наворо накун. Хай як наворҳои шӯхиомез гуфтӣ мекунам ки хай нашид, маро нагузоштанд ки наворо ба шумо партом. Хоб бародаро, ман фикр мекунем ки ҳозирам дар айёми кӯдакӣ ҳастам, дар айёме ки ҳастам ки вақте ки кӯдак наврасе кӯдаке, вай дилаш чунон ҳам софай, чунон ҳам дили сафеду чунон ҳам дили пок дорад ки ба ҳама як аст. Кӯдак меравад, ҳама каси салом мекунад, ҳама каса вай як хел нигоҳ мекунад, кинаву кудурат надорад. Вақте ки вай ба балоғат мерасад, вақте ки вай калон мешавад, муҳита дар кадом муҳите ки вай парвариш меёбад, ҳамун муҳита вай унс мегирад. Барои ҳамин ҳозир ҳам ҳамин дили ман мисли ҳамун кӯдаке ки мисол 5 сола, 6 сола, 10 сола, 12 ҳамун хела дилам софай, дили ман софай. Нисбати ягон кас ман ғаразе надорам, нисбати ягон кас ягон бадгӯие надорам, нисбати ягон кас душмание надорам. Гарчанде ки баъзе мардум, баъзе одамҳо, баъзе одамҳои ангуштшумор маро ҳамчун душман эътироф мекунанд, ҳамчун бобои беақл эътироф мекунанд, ҳамчун бобои девна эътироф мекунанд. Барои ҳам бародаро, бигзор чизе мегем, забони шумову сухани шумо. Ба дили ман Аллоҳи пок худаш назора мекунад, худаш огоҳ аст. Хоб барф яъне курпаи заминай. Ҳамин барф курпаи заминай. Я барфа мегум бушакм дар бона мемонам, да намегам, мега хеле видео накун. Барф курпаи заминай, барф ганҷай. И барф Аллоҳи пок ба мо ато кардагиай. Ризқи мо зиёда мешава, обҳои мо фаровон мешава, заминҳои мо ҳосилхез мешава, гандумҳои мо серобу хушаҳои бисёр мегиранд. Ҳозир ман дар инам инҷа дар замини гандумам, ҳозир ман ба шумо як гандума мисол мекунам. Хоб ман ҳамин гандуми замини хоҷагӣ фермерӣ, мана гандум чӣ хел нашъунамо мекунад. Мана ҳозир моҳи март, апрел, май, охирон майда дарав медарем. 3 моҳда ҳамин гандум нигоҳ кун, ба хости Аллоҳ ҳамин гандум сероб мешава. Мо ҳамин гандума об додагӣ нестем, борон қатишдагия. Табиати зебои Тоҷикистона нигоҳ кун, гандума мечошемо, Аллоҳи пок обуш метиҳад. Инами гандум байни 3 моҳда нигоҳ кун, ҳозир чанд каста. Ман агар зинда бошем, вақти дарави гандум бо ман наворҳо мекунам. Ҳамин гандум нигоҳ ки мӯъҷизаҳои Аллоҳи пок, байни 3 моҳда ҳамин гандум чӣ қадар калон мешава, хуша мегира, мепаза, ба мо мисол нон медиҳад. Бародаро, дар инҷо бо мана як чизи дигар, муждаи баҳор, муждаи баҳор. Мана аллакай моҳи март, ахиро февралда аллакай гули сияҳгӯш, гули сияҳгӯш, яъне ки аз фарорасии баҳор моро мужда метиҳад. Барои ҳамин бародаро, мехоҳам бисёр наворо кунам, мехоҳам оиди пастию баландиҳои зиндагӣ навор кунам, мехоҳам саргузаштҳои худам қиссаҳо кунам, мехоҳам ай камбудиҳои худам, ай пешравиҳои худам видеоҳо кунам. Барое ки умри ман дар ҳамин ҷа гузашт, дар ҳамин Тоҷикистони азизу сарбаландам гузашт. Ҳамин наворе ки ман карда истодаям, вақте ки ман гуфтам ки бобо барфро интизорай, хостум ки Сафеддара бирам ки уҷа макони барфай, хостум ба Бадахшон сафар кунам, хостум ба Даштиҷум ба ҳамон манзарои зебо сафар кунам, дар бораи барф ман бисёр наворҳо кунам. Албатта нашид, хайр натонистем. Хоб Худо ба мо барф ато кард ва ман хостум ки навор кунам, яъне ки хурсандии худма бисёр болои экран бирорам. Барои ин бародаро, аҷаб зебои Тоҷикистони азизам, аҷаб дилкашу аҷаб манзараҳои биҳиштосо дорад Тоҷикистонам. Ва мардуми Тоҷикистони азизи сарбуландам фикр мекунам мардуми хушбахтанд, мардуми худододанд, мардуми соҳибдавлатанд, барое ки мардуми дӯстдори Аллоҳи поканд, ки Аллоҳи пок ба мо чунин давлату чунин манзараҳову чунин миллати зебо ба мо додааст. Барои ҳамин бояд мо шукронаи Аллоҳи пока кунему доим дар ҳаққи давлату миллату дар ҳаққи сарварҳои дилсӯзу ғамхор ҳама вақт мо даст боло кунему дуо кунем. Хуб, хурсандии ман ҳадду канор надорад. Натониста да мегум ки дурунем барфда ғалталак бизанам, бо нашида да мемонанд мара. Ин наворое ки ман мехоҳам бикунам, мара намемонам, мара намемонам, барое ки дили ман ҳамун чӣ хеле ҳаст, ҳам хеле оригинал мегум навор кунам, яъне ки ҳамун табиатан чӣ хеле ҳастам, ҳам хеле навор кунам да. Барои ҳамин бародаро мехоҳам ки дар ҳамин барф бозӣ кунам, мехоҳам ки айёми кӯдакима ба ёд биёрам. Барои ҳамин бародаро, Ютуб як чизе ҳаста ки тамоми дунё тамошо мекунанд моро. Бародаро, ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ҳар он чӣ бар мо шуд аз ошино шуд. Охи чизе ки шумо мегӯед, кира мегӯед? Бобои худтона мегӯед, фарзанди Тоҷикистони азизма мегӯед, дигар миллатҳо тамошо мекунанд. Гапи хуб намедонӣ, гапи ганда чӣ лозим? Гапи хуб ибодатай, сухани хуб ибодатай. Биё бародаро, ҳеҷ вақт барои фарзанди тоҷик ҳеҷ вақт мо муқобилият нишон натему. Барои фарзанди тоҷик ки дар бораи пешравӣ, дар бораи гулгулшукуфонӣ Тоҷикистони азиз сухан мега, ҳеҷ вақт ӯро пешпоӣ натему, ҳеҷ гоҳ гапҳои қабеҳ нагем ва ӯро. Барои ҳамин Ютуб бисёр чизи нозукай, эҳтиёт шавем. Хоб, суханҳо бисёрай. Имрӯз иншоалло ба амри Худо, Худо моро ҳаст кардай, берус накардай, файзу баракат боридаист дар Тоҷикистони азизам. Хоб, беҳуда нагуфтанд ки ғам махӯр банда ки ғамхорат манам, ин ҷаҳону он ҷаҳон ёрат манам. Дар сари бозори мулки коинот аввалу охир харидорат манам. Гар ба ҷаннат меравӣ беман марав, дар фироқи боғи гулзорат манам. Гар ба дӯзах меравӣ мастона рав, зон ки аз дӯзах нигаҳдорат манам. Офарин ба он шахсияте ки ин мисраҳоро гуфтааст. Бародаро, ҳеҷ вақт мо ғам намехӯрем, ҳеҷ вақт мо душманӣ ба ягон шахс намеварзем, ҳеҷ вақт ғайбати як касро намекунем. Чизе ки дар дил аст онро берун мебарем. Қасам намехӯрем ранги дигар блогерҳо. Ба ягон кас душманӣ надорум, ба ягон кас ғараз надорум, ба ягон кас бахилӣ надорум. Фақат аз пайи кору фаъолияти деҳқонӣ худам ҳастам. Бародаро, суханҳо бисёрай, боқӣ дар паноҳи Аллоҳи пок бошед. Бародарони қандам.